дар душанбе форуми инноватсионӣ баргузор гардид. Дар маркази диққат автоматикунонӣ ва рақамикунонии равандҳои тиҷорат қарор гирифт. форумро клуби тиҷоратии шарикони миллӣ баргузор кард ва он пешоҳангҳои соҳа, моликони ширкатҳои бузург, соҳибкорони муваффақ, намояндагони мақомоти давлатӣ, коршиносони соҳаи технология ва дар умум даҳҳои чеҳраҳои пешсафу навҷӯро гирди ҳам овард. ин як имконият ва майдон барои табодули таҷриба, гуфтушуниди стратегӣ ва муаррифии иқдомҳои пешсаф буд, ки дар тиҷорат воқеан пиёда шуданд ва самар доданд. мақсади асосии шарикони миллӣ мубодилаи таҷриба, мусоидат барои автоматикунонӣ ва боз ҳам беҳтар кардани тиҷорати шарикон мебошад. барнома муҳокимаи панелӣ, баромадҳои пурмазмун ва намоиши абзорҳои амалиро фаро гирифт. дар анҷуман роҳбарияти ҳумо, тисел, имкон трейд, веривикс аз узбекистон, азия плюс ва дигарон ширкат варзиданд. дар доираи муҳокимаи панелӣ дар мавзӯи монеаҳо ва дурнамои автоматикунонӣ ҳаким исмоилзод, муовини аввали роҳбари агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ, фирдавс майнусов, мудири кулли ҳумо ва равшан қурбонов, раиси раёсати 55 Group табодули назар карданд. ташаббуси клуби тиҷоратии шарикони миллӣ ба муттаҳид кардани онҳое нигаронида шудааст, ки ба ояндаи кишвар саҳм мегузоранд. форум на танҳо як чорабинии тиҷоратӣ буд, ҳамчунин он оғози лоиҳаҳои нав, фаъолияти муштарак ва роҳандозиву тавсияи иқдомҳои технологӣ гардид.